Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали мо. Дӯстон, имрӯз ман ба хабаргирӣ ба назди кӯдакон рафтам ба санатория ва барои шумо камтар навор кардам. Имрӯз ман кӯдаконро бисёр сёмка намекунам, барои он ки комментарияҳои маро ютуб маҳкам мекунад ва шумо наметавонед саволҳои худро нависед. Барои ҳамин имрӯз ман кӯдаконро сёмка намекунам. Имрӯз барои шумо маълумот дар бораи налоги хона мешавад. Инак дӯстон, гӯш кунед. Ҳар як оила бояд дар як сол налог супорад. Касе ки хона дорад, налог супорад. Лекин оилаҳое ки многодетне ҳастанд, инҳо аз налог озод ҳастанд. Барои мошина, барои хона бояд налог насупоранд. Ҳар як оилаи многодетнӣ ҳақ дорад як мошин ва як хонаро налогашро насупорад. Барои ин бояд шумо ба налогавӣ бо ҳуҷҷатҳои фарзандонатон ва справкае ки дар бораи многодетнӣ ҳастед, шумо ҳамон хел справка медиҳанд. Бо ана ҳамон справка бояд ба налогавӣ равед ва регистратсия кунед худатонро, ки шумо дар ҳақиқат оилаи серфарзанд ҳастед. Боз як маълумоти дигар дӯстон, агар шумо хона харидагӣ бошед ва дар кори давлатӣ кор кунед, метавонед аз налогавӣ 13% нархи пули хонаро ба шумо баргардонанд. Ҳозир мумкин ки саволҳо пайдо шаванд, ки шумо пули хонаро нимашро бо материнский капитал додагӣ ҳастед, нимашро пули нақд додагӣ. Масалан, 500 000-ро бо материнский капитал шумо додагӣ ҳастед, 500 000-ашро пули худатонро додагӣ ҳастед, нақд додагиед. Аз ин метавонед ана ҳамон 500 000-ре ки шумо нақд додагӣ ҳастед, налогавӣ баргардонад. Ин 13% аз 500 000, 13% ин 65 000 мешавад. Ин дар инҷо ман просто мисол оварда истодаам, чӣ хел бояд кунед. 65 000-ро налогавӣ ба шумо бармегардонад дар муддати 1 моҳ. Барои ин бояд ба налогавӣ ҳуҷҷатҳои хариду фурӯш, реквизити банк ва дар налог ба шумо заявление медиҳанд. Заявлениyaҳоро пур мекунед, баъд бармегардонад. То 3 миллиона хона метавонед гиред. Аз ана ҳамин 3 миллион налогавӣ 13%-ашро бармегардонад. Боз як чизи дигар ҳаст дӯстон, ин боз як маълумоти налогавӣ. Шахсоне ки дар кори давлатӣ кор мекунанд, серфарзанд ҳастанд, аз онҳо падаходни налог бояд нагиранд. Ин падаходни налог ҳам беҳад пули зиёд мешавад. Дар як моҳ масалан аз 20 000 маоши шумо 20 000 бошад, 3 000 бо ҳисоби миёна падаходни налог аз шумо мегиранд. Барои ҳамин ана ҳамин 3 000-ро барои нагирифтан шумо бояд ҳуҷҷатҳои фарзандонатонро ҳам бурда диҳед, ки ба бухгалтерии ана ҳамон корхонатон, барои он ки аз шумо налогавӣ падаходни налог снимат накунанд. Ва агар фаҳмед ки аз шумо падаходни налог мегирифтанд аз маошатон, бояд шумо ба бухгалтер нишон диҳед, бухгалтер мефаҳмонад. Инро ягон начальник ё директоратон намегӯяд. Шумо бояд худатон требовать кунед инро. Ва агар ҳақиқатан дар муддати 2 сол 3 сол аз шумо гирифтагӣ ҳастанд падаходни налог, шумо метавонед бо ана ҳамин ҳуҷҷатҳои фарзандонатон ба налогавӣ супоред. Ба шумо боз ана ҳамин 2 солаашро бармегардонад. Масалан, дар тӯли ана ҳамин 2 сол аз шумо 2000-ри снимат кардагӣ бошанд, ҳам ана ҳамон 20 000 мешавад ё 40 000 мешавад, чанд суме ки шавад, ана ҳамонро ба шумо бармегардонад.
дӯстон, ман кӯдаконро хабар гирифтам. Баъд ба магазин даромадам, харид кардам ва ҳамашро ба шумо навор кардам. Марҳамат, тамошо кунед. дӯстон, дар ин ҷо ман фарш кардам. Гӯшти говро бо гӯшти мурғ омехта кардам, барои он ки фарзандони ман ана ҳаминро нағз мебинанд, гӯшти мурғ бо гӯшти гов. Барои ҳамин ман доиман ҳамин хел мекунам. дӯстон, дар ин ҷо влоги мо ба охир мерасад. Дар паноҳи худованди бузург бошед.